ой дӯстон, ба куҷо равонаем? концерти Карими Каримзод ва Нигораи Садаф. Ба концерти устод Карими Каримзод ва Нигораи Садаф? Бале. ин тавр ки бошад, биёед ба ҳамаи муҳоҷирони тоҷик мегӯем, ба ҳамаи мухлисони устод Карими Каримзод мегӯем ки ба консерт биёянд. Салом ҳамватанони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, салом ба ҳар як тоҷики тоҷикистониён. Ман банда Фирӯзи Садрдин ва Эраҷон ба диққати ҳамаи шумо мерасонем ки дар город Истра, деревни Турусова, железнодорожная проезд, дом 3, концерти нахустин устод Карими Каримзод рӯзи шанбе санаи 28 баргузор мегардад. боқи сарбаланду хушбахт бошед. Телефонҳо барои тамос 967 272 48 00. ягон дархосте ба шумо нофаҳмо бошад, ягон суханоне ки ба шумо ноаён бошад, ба ин рақамҳо гирифта занг занед. албатта ҳар дархосте ки ба шумо фаҳмо бошад, яъне ки ҳар дархосте ки мехоҳед ки мо ба шумо посух гардонем, албатта гуфта метавонем. боқи сарбаланду хушбахт бошед. мардуми Тоҷикистон, мардуми ғарибуфтодаи Тоҷикистоне ки дар шаҳри Москва ҳастанд, хеяҷод вақти савту навои устод Карими Каримзод ва Нигораи Садаф ҳастанд. ногуфта намонад ки рақосаҳои дилнишини бо пироҳанҳои тоҷикӣ дар он ҷо иштирок мекунанд. боқи сарбаланду хушбахт бошед. ҳамаи шуморо интизорем, мардуми Тоҷикистон.